капитани дастаи нави мавсими имтиҳонои чемпионати Лигаи Олии Тоҷикистон Эсхатаи шаҳри Хуҷанд рақобат хоҳад кард. Капитани дастаи клуби маркази вардиш Артиш аст. Бозӣ ҳам оғоз мешавад. Дӯстони арҷманд аз ҷониби футболбозони мизбон кишвар. Хуб, сармураббии ин даста Ҳамид Каримов аст. Ҳоло партоб аз кунҷи майдон иҷро мешавад ва бисёр вазъияти хавфнок гол! ҳисоб кушода мешавад дӯстони арҷманд аз ҷониби дифогари дастаи Эсхата ва исми ин бозингар ҳам ҳоло ба мову шумо бояд нишон дода шавад. Ин бозингари рақами 4 Шаҳзод Абдураҳимов соли гузашта беҳтарин нишонзан шуда буд дар мусобиқа байни ҷавонон. муваффақ зарбаи Эшонхонов ҷониби дарвоза, вале тӯб баландтар аз дарвоза аз майдон берун мешавад. ба кунҷи чӣ мешавад? Рустамҷон Сабуров партоби ӯ вазъияти бисёр ҳам хавфнок дар назди дарвозаи клуби маркази вардиш Артиш ва ин ҳам боз Фатулоев партоби Фатулов ва тете инҷо зарба зад, аммо партоб ирсол мешавад ба ҷаримагоҳи дастаи клуби маркази вардиш ва имконият голи дуюм ба фоидаи футболбозони Эсхата дӯстони арҷманд. ҳисоб 2-0 Акобир Тураев ҳисобро 2-0 мекунад ва бубинед ки боз ҳам зарбаи кунҷӣ ба нафи бениҳоят хуб истифода бурданд. биёед мутаваҷҷеҳ шавем дар қабати дуюм чӣ гуна фориқболӣ карданд бозингарони клуби маркази вардиш Артиш. ҳолати офсайд нест, чунки ту баъд аз он ки ба пои бозингари клуби маркази вардиш Артиш расид, баъдан ҷониби бозингари Эсхата рафт ва Беҳрӯз Хайриев натавонист садди роҳи ҳамлагари Эсхата шавад. беҳтарин фурсат ва ҳаминтар фиқ барои Шервони Маҳбатчоев. ҳамлаҳо зиёдтар тавассути Фатулоев сурат мегиранд. ҳоло имконияти бисёр ҳам хуб ва зарба иҷро мешавад, аммо партоби навбати Фатулоев ба ҷаримагоҳ ва боз ҳам имконияти хуб барои бозингар. агар ба ҳуқиқати ҳоло вазъияти бисёр ҳам мувофиқ барои бозингарони дастаи клуби маркази вардиш Комрони Мирзохон. ирсоли навбати ба Фатулоев. ҳоло боз ҳам имконият барои Фатулоев аз канори чапи майдон. гузариши Фатуло бисёр имконияти хуб ва партоби Фатуло ва инҷо дарвозабон хуб бозӣ мекунад. имконият Саёди Қовузчо партоби навбати тете инглиси Малдива Тхимпур Сити Бутан сервис пештар ва дастаи ҷазираи Малдив бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуд ва ба даври дигар хон бо сар зарба зад, аммо бенатиҷа. нимаи аввал ба анҷом расид. дар ҳайати дастаи клуби маркази вардиш тағйирот шудааст. Элчибек Рашидбеков ба ҷои Азамҷон Муродов ба майдон омада. имконият барои футболбозони дастаи Эсхата партоби бисёр ҳам хуб ба канори рост ва инҷо паҳлӯи дарвоза кӯмак мекунад ба Беҳрӯз Хайриев, аммо довар ишора мекунад ки пеналти. партоб хуб иҷро шуд. инҷо зарба иҷро гардид. ай Беҳрӯз Хайриев каме агар дағал ҳам шавад ғайрикасбӣ дар ин лаҳза рафтор кард. боиша ки ӯ мо тамошо карда будем. Акобир Тураев зарба мезанад ва ҳоло Беҳрӯз Хайриев зарбаро бармегардонад, аммо куҷо ҳастанд дифогарони клуби маркази вардиш Артиш? дӯстони арҷманд дарвозаи ҳарифро нишон гирифт. ҳоло чӣ гуна партоби Фатулоев ба ҷаримагоҳ. фурсат ҳаст барои Элчибек Рашидбеков. партоби навбатӣ мавқеъияти озод барои Шервони Маҳбатчоев. партоби навбатӣ боз ҳам ба назди дарвозаи Эсхата. Идрис Аминуз зарбаи хеле ҳам сахт, вале тӯб кас. ҳоло фурсат ҳаст барои бозингари дастаи Эсхата Эшонхонов. зарбаи ӯ бисёр ҳам хавфнок. ҳамла идома мекунад аз ҷониби Билол Сулаймонов. Шервонӣ ва пеналти. ишора мекунад ки зарбаи пеналти. Шервони Маҳбатчоев ҷабр дида ва зарбаи ӯ ворди тури дарвозаи Эсхата мешавад. ҳисоб 3-1 ба фоидаи рақобат. зарбаи ӯ мустақим иҷро мешавад ва Беҳрӯз Хайриев бо мушкили ин зарбаро клуби маркази вардиш Артиш. Фатулоев гузариши бисёр ҳам хуб. ҳоло зарбаи ӯ ва Дилшод Додабоев бисёр хуб бозӣ мекунад. хеле ҳам севи хеле ва хеле хуб ба назар аст.
баробар кунанд. Аҳсан мегӯем ба дастаи Схатак чунин як бозии ҷолибро айни ҳол манзури мо ва тамошобинони шабакаи футбол кард.